Берун ай намозам боша ки барои зан дуруст нест ки паси калаша ҳама тамошо кунанд. Барои зано дуруст нест ки дар ҳамун хонаш бошам, ҳамун ин куртаҳое ки ҳозир пора мекунанд, бисёр безеб пора мекунанд, бисёр молои нозанина расво мекунанд. Ин масалан пеши синашу паси калаш ҳамаш, ҳатто ҳамун зан пеши синаш ҳамида кушодаву паси калаша ҳеварш диданаш дуруст нест, ҳеварш диданаш дуруст нест. Бародари шавҳарш, бародари шавҳар маҳрами зани бародар нест мувофиқи шариати Худо. Расулуллоҳ гуфтанд: алҳамма алмавт. Дуруст нест мувофиқи шариат. Бояд ки ҳамонро дид, руст кина руша, бигам маҳрам нест. Агар бародараш набоша, дар ҳамон хона зани бародараш танҳо боша, бояд надроя, надроя.